Ина дуромад. Ралик ҷон, то чизои хӯрдагимон рафтем, чӣ хӯрдем, то омадем, чӣ хӯрдем, чӣ гап пурсид, ҳамаш дар ёди ман аста. Я ҳодиса яки ҳам ёди ман намеба. Ана ки дибе. Ралик, ози ба навбат гап мезанем, ҳеҷ шари каса намекиша. Марио бо қапимон буд, правильно? Чӣ хелӣ? Рамазон, гӯш кун. Ман ба Некси давлат хати Ҷохава ҳидоя кардем, Истаравшан рафтем. Ҳам ке буд, боз ман поле гап мезанам, ман местам, ба шумо гап занем. Мешавам? Идибек, ҳамин ҷой ту? Ҳамин ҳовр мешава, бигем, тамом. Нигоҳ кун. Ман Ҷоха фидоӣ хати мошини давлат Некси қати хестем, рафтем. Ман тара дар 46 занг задам, ки ралли, ин Некси масъала надорам, ора намебурора перевала. Ту гуфти: «Биё, туғри ай», гуфти. Ман мара гаи қапид, гуфти: «Давай, короче», гуфти, ба гап мезанем. Ай ҳамҷа телефони ту поли. Гаи қапид мара? Гуфти, гаи қапид. Гаи қапид ё я? Телефон, ма гапи телефон дар гуфтагӣ та оли бе оли ба ма фаҳмидем, чӣ гап шуд, чӣ қапид, чӣ ба қапид. Ҳеҷ важно нест, ишамагу берун. Ман ба Некси дридагӣ хестем, азобои зор қати дар дарини туннел аварӣ кардем. Соат ё 12 биромадем, намози шом гузашт, ман дар Истаравшан расидим. Ралик дарак надорад. Ралик баъд хест омад. Ралик дар мошинаш Мариора гирифт, Идибека шофёр гирифт. Мариора, ина гапа беҳад чӣ кор фикр кунед, Мариора гирифта, навике ки акаш буд, барои пешравӣ ҷон шама дод, тамоман ҷон шуд, ба такси рӯй кардем. Мариора гирифти, Дибека гирифти, ҳами ки брачкара чор кас рафтем, як ҷотон холӣ. Ӯ ҷои холӣ дар план чӣ буд? Ай Хуҷанд бояд кумарушера мегирифтем, чӣ кор мекардем, ман намедонам. Чӣ барномаи Аллоҳ хеста такси? Ман қадр надоштем, дар пешкунакам. Мана давоми гапа. Рамазон, ман фаҳмидагӣ хидма бугум, ба ту бугу. Бебанобо бехиш рӯ гап занед. Оз ман телефон ҳама кисим, як бор гӯш кун. Ту ман дар такси ва экипаж нахл дорӣ. Эй, Дибе. Ҳам гапои ман комиш дурӯға, ёли бе пора шуда будем. Распадшавӣ реста биген, охи шумо чӣ гуфтестед? Рафтем, рафтем. Кади ки мара бо такси рӯй кардӣ, ман ёра дар бара Истаравшан консерт будӣ. Ай биромадем, Мақсуд организатори консерт буд, братани ту буд организатор. Айбайн гум ки иҷа ман бояд 500 сум дар наранг мегирифтам, ай Мақсуд он ки буд. Охе, мара ту гӯш ки, або, эй, Дибе.